салом дӯстон, дар ин шабу рӯзҳои гармии тобистон имкон пайдо шуд ки аз баромади тимҳои мунтахаб дидан кунем. Тими миллии Тоҷикистон ҳам бозӣ дошт ва аз мунтахаби пурқуввати Сурия дар ин рақобати сандишӣ фақат як гол сар дод. Ин натиҷа аз он дарак медиҳад ки дар тими миллӣ пешравӣ он тавре ки интизор доштанд дида намешавад. Мунтахаби Тоҷикистон баъд аз чанд рӯз дар бозиҳои муҳими марҳилаи интихобӣ барои роҳ ёфтан ба ҷоми Осиё ба рақобатҳои худ оғоз мекунад. Таваҷҷӯҳ намоед ба дигар хабарҳои муҳим. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баҳс дошнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба танаффус рафт, ҳамон бозиҳои мунтахабҳо наемонанд ки мо зиқ шавем. Дар Лигаи Миллатҳо Португалия ба меҳмонии Испания меравад. Белгия дар майдони худ Голландияро пешвоз мегирад. Фаронсавиҳо бошанд бо Дания қуввозмоӣ хоҳанд кард. Тамошои бозиҳоро бо 1х ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳарчанд бозиҳои чемпионатҳои абарқудрати аврупоӣ аллакай ба анҷом расида бошад, ҳам футбол ба пуррагӣ тамом нашуд. Моро бозиҳои тимҳои мунтахаб бо голҳои зебо ва мансубаҳои муҷалло хурсанд карда метавонанд. Шаби гузашта ду бозӣ дар олами футбол нақши муҳимтарин доштанд. Яке рақобати дастҳои Украина Шотландия ва дигаре бозии мунтахабҳои Аргентина ва Италия ба ҳисоб мерафтанд. Муҳимияти рақобати Украина ва Шотландия дар он аст ки ин ҷо мубориза барои рохати ҷоми ҷаҳон буд. Дастаи ғолиб як қадами дигар ба мундиал наздик шуд. Тавре бозӣ нишон дод Украина дар ҳама фронтҳо арзанда мубориза мебарад. Дар майдони футбол ҳам украиниҳо кӯшиш карданд то мубориз бошанду рақибро саркӯб намоянд. Ин рақобат бояд пештар баргузор мешуд ва аммо бо сабаби оғози ҷанги Русия ва Украина он ба вақти дигар гузаронида шуд. Бозӣ нишон дод ки украиниҳо як нав класси хуб пайдо карданд. Ҳар як футболбози даста хуб пай мебурд ки бояд дар майдон чӣ корҳоро анҷом диҳад. Шотландия бо доштани ҳайати рақобатпазир муқобили украиниҳо ягон чиз нишон дода натавонистанд. Нимаи аввал бо ягона голи Ярмоленко ба поён расида, аммо ин гол воқеиятро намегуфт. Украина ҳанӯз дар қисми аввал метавонист мавзӯи ғолиби ин рақобатро пӯшонад. Дар нимаи дуввум фурсатҳои голзанӣ дурусттар истифода шуданд. Яремчук ва Довик ду голи дигари украиниҳоро ба сама расонда ин дастаро ба Қатар хеле наздик кард. Акнун дар бозии ниҳоӣ барои баромадан ба ҷоми ҷаҳон Украина бо мунтахаби Уэлс рақобат хоҳад кард. Барои украиниҳо бозӣ метавонад душвор ҷараён гирад, чунки мисли маҳорати Бел дар Украина айни ҳол нест. Агар ӯ баъд аз рафтан аз сафи Реал ба пуррагӣ футболро ба голф иваз накарда бошад, пас кори бозингарони украинӣ душвортар мешавад. бозии Аргентина ва Италия финалиссима ном гирифт. қаҳрамонҳои Аврупо бар зидди чемпионҳои Амрико бозӣ карданд. Футболи Аврупоро хеле пеш аз Амрико мегӯянд, аммо бозингарони Амрикои ҷанубӣ воқеияти дигарро нишон доданд. Дар рақобати номбурда имкониятҳои голзании бозингарони аргентинӣ хеле зиёд буданд. Месси гӯё дар солҳои беҳтарини худ дар Барса бозӣ карда истода бошад. Лео нишон дод ки агар хоҳад, метавонад беҳтарин бозӣ нишон диҳад. Баромади ӯ дар ин рақобат аз он корҳое ки дар мекунад куллан фарқкунанда буданд. Воқеан ҳам Месси айни ҳол танҳо дар мунтахаби Аргентина бозӣ кардан мехоҳад. Дастаи номбурда дар 32 бозӣ акнун шикастнопазир аст. 2 ассисти Месси корро дар ин рақобат ҳаллу фасл карданд. Ҳисоб 3-0 шуд ва итолиёвиҳо бо сархам шуданд. Мартинес, Ди Мария ва Дибала 3 голи амрикоиҳоро ба ҳадаф расонданд. Керини бозии охирини худро дар мунтахаби Италия ҳамин тавр тасаввур намекард. Акнун Аргентина яке аз фаворитони асосии ҷоми ҷаҳон аст ва бори дигар Мессиу компания инро собит намуданд. Шартномаи Пол Погба бо дастаи Манчестер Юнайтед ба анҷом расид. Футболбози мазкур дигар бозингари девҳои сурх нест. Ҳоло дастаи нави нимҳиматгари фаронсавӣ ҳам гуфта намешавад, аммо расман маълум шуд ки Погба сафи манчестериҳоро тарк кард. Дигар ин овозҳо нестанд, ин ҳақиқат мебошад. Пол Погба футболбози озод аст. Ӯ дигар бо Манчестер Юнайтед ягон хешу пайвандӣ надорад. Аслан Погба мавсими сипаришударо хеле хуб оғоз кард. Дар аввал нимҳиматгари фаронсавӣ бо ассистҳои зиёдаш корномоиҳои хуб мекард, вале пасон ҳамон корҳои пешинаш сар шуданд. Кай Форид бозии хуб кард, кай нафорид умуман дар майдон роҳ мегашту тамом. Осебҳои пайвастааш ягона сабаби бозӣ накарданаш набуданд. Омили асосӣ маҳз хоҳиши ками Погба дониста мешавад. Ин футболбоз ҳар боре ки дар мунтахаби Фаронса бозӣ мекунад, ҳамагон Погбаи беҳамторо бо бозии муҷалло мебинад, вале дар Манчестер Юнайтед ӯ гӯё бепул бозӣ карда бошад.
талабгорони Погба аллакай пешниҳодҳои ҳамкории худро омода мекунанд. Ниҳматгари фаронсавӣ чанд варианти идома додани корномаашро дорад. Якум, ин баргаштан ба Ювентус аст. Туриниҳо айни ҳол пули зиёд барои харид кардани бозингарони нав надоранд. Аз ин рӯ Погба барои онҳо бисёр имконияти хуб аст. Ювентус омода аст ки Полро муҳимтарин ҷузъи даста пиндорад ва ҳатто рақами 10-ро ба ӯ диҳад. Дар сафи бианконерҳо рақами 10 ба ҳар кас дода намешавад. Ҳамчунин ПСЖ гуфта мешавад ки талабгори асосии ниҳматгари фаронсавӣ аст. Онҳо Погбаро бо маошҳои баланд ҷалб карда метавонанд. Ҳамчунин Реал Мадрид ҳам вақтҳои охир агентҳои озодро ба сафи худ ҷалб кардан дӯст медорад. Эҳтимоли гузариши ӯ ба Мадрид ҳам зиёд гуфта мешавад. аллакай чандин футболбоз аз Реал рафтанд ва бо 100 нафари дигар метавонанд ҳамин роҳро интихоб кунанд. Агар бо баъзеҳо худи Мадрид ҳадафмандона падруд гуфта бошад, пас бархе дигар метавонанд бо хоҳиши худашон аз ин тим бираванд. Яке аз чунин бозингарон метавонад Марко Асенсио шавад. Бозингари испанӣ то ҳол бо Реал шартномаашро имзо накардааст. муҳлати қарордоди ӯ то бистони соли оянда ба анҷом мерасад. Реал албатта шартномаи нав ба Марко пешниҳод кард, аммо шартҳои он ҳеҷ фарқе аз пешниҳа надорад. аввалтар аз ҳама ин рабт дорад ба ҷиҳати молиявии масъала. Табқи шартномаи нав Асенсио ба мисли пештара маош хоҳад гирифт. футболбоз бошад интизори он буд ки роҳбарият бо шартҳои беҳтар ба ӯ муроҷиат мекунад. ҳамин омил метавонад боиси он шавад ки Марко аз даста биравад. айни ҳол талабгори асосии футболбози испанӣ дастаи Манчестер Юнайтед гуфта мешавад. Тенхаг мехоҳад Санчоро дар канори чап истифода карда бозингари дигари хуб дар канори муқобил ба сафи девои сурх ҷалб созад. Асенсио то ҳол ба ин таваҷҷӯҳи МЮ ягон вокуниш нишон надодааст, аммо гуфта мешавад ки агар Реал шартномаи беҳтарро ба Асенсио пешниҳод накунад, ӯ аз Мадрид меравад. Агенти футболбози испанӣ иваз шуд. Акнун корҳои ӯро Жорже Мендеш пеш мебарад. Ин агенти португалӣ аллакай бо Манчестер Юнайтед атрофи ояндаи клиенти худ гуфтушунидҳо карда истодааст. Асенсио дар мавсими ҷорӣ ба фарқ аз мавсимҳои гузашта бозии беҳтар дошт ва ҳамин сабаб шуд ки ғайр аз Манчестер Юнайтед дастҳои дигар таваҷҷӯҳи хос ба ин футболбози испанӣ равон карданд ва аммо то ҳол ҳам Марко ба пуррагӣ бозингари устувори ҳайати асосӣ нашудааст. Анчелоти ба ӯ боварӣ дорад ва дар бозиҳо аз маҳораташ хеле хуб истифода мебарад. яке аз ҷуфтҳои зеботарин дар олами футбол Шакира ва Пике ба ҳисоб мераванд. Не, дурусттараш ба ҳисоб мерафтанд. онҳо аз ҳам ҷудо шуданд. дигар дар камно шояд Шакираи ба Пике мухлисӣ мекардагиро набинем. сарчашмаҳои испанӣ хабар медиҳанд ки ҳимоятгари Барса чанд муддат дар хонаи пешинаи худ ҳаёт ба сар мебарад. мушкили Пике ва Шакира дар он гуфта мешавад ки ҳимоятгари Барса гӯё хиёнат кардааст. то ҳол дар ин бора маълумот хеле кам аст, вале ҳарчи бештар чунин хабарҳо пайдо шуда истоданд ки муносибати 12-солаи Пике ва Шакира ба анҷом онҳо соли 2010 баъд аз клипи Вака Вака ки барои чемпионати ҷаҳони соли 2010 бахшида шуда буд шинос шуданд. аз он замон то ин ҷониб ҷуфти онҳо якҷоя зиндагонӣ мекарданд. худи Пике дар мусоҳибааш ишора кард ки онҳо бо ҳам нестанд. ин барои зиндагии якҷояи онҳо ягон монеа эҷод накард. Шакира ва Пике ду фарзанд доранд. гуфта мешавад ки вақте ки Шакира далели хиёнати ӯро пешниҳод кард, ӯ кӯшиши сафед карданашро ҳам накард, танҳо ба хонаи дигар рафт. ҳимоятгари Барса вақти худро беҳуда нагузаронда истодааст. ӯ бо дӯсти худ Рики Пуч аллакай дар чандин маконҳои фароғатӣ шабона пайдо шуданд. Шакира 45 сола бошад, кори худро идома медиҳад. ӯ чанд вақт пеш дар лоиҳаи нави рақс пайдо шуд. ҳамарӯза сарояндаи машҳури ҷаҳонӣ аз нақшаҳои худ ба мухлисонаш мегӯяд, аммо то ҳол ягон гап дар бораи ҷудо шуданаш аз Пике нагуфтааст. Пике ҳам хомӯширо ихтиёр кардааст. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.